мисолҳо душвор аст, онҳоро дар як лаҳза ҳал менамоем. барои ҷамъи касраҳо мо аввал бутунро бо бутун ҷамъ мекунем. 3 ҷамъи 2 чанд мешавад? 5. махраҷро як бор ҷамъ мекунем, чанд мешавад? 5 ҷамъи 6 11 дар сурат менависонем. махраҷро як бор дигар зарб мекунем, чанд мешавад? 5 + 6 30. ҷавоби мо 5 бутуни 11 тақсими 30. мисоли дуюм, мо чӣ хел гуфтем бутунҳоро ҷамъ мекунем. 8 ҷамъи 4 чанд мешавад? 12 дар бутун менависонем. мо махраҷҳоро як бор ҷамъ мекунем. 7 ҷамъи 9 мешавад 16. бо махраҷҳоро як маротиба зарб мекунем. 7 зарби 9 мешавад 63. ҷавоби дуруст аст 12 бутуни 16 тақсими 63. ҷавоби инашро дар комментария нависед. осон математика бо мо осонтар аст.